ёдовар мешавем ки Абдурозиқи 19 сола санаи 23 сентябри соли 2003 дар озмуни Big Boss ҳамагӣ 20 нафар байни ҳам рақобат доранд ки аз байни онҳо ширкати мо боз як скидкаи худро эълон мекунам. Метавонед ба мо равон кунем видеора, мо ба шумо скидка мекунем ва инчунин барои хеле ки васфалини простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати ҳамхобагиро зиёд кардан, бародарое ки дар шаҳри хобшон мемезан, мисол хушно қабида наметаван, барои ҳамо ҳам ҳастай ва инчунин манталин барои ревматизм, буғумдард, шампунои средства ва шампун барои пешгирии аз сафедшавии мӯи сар ҳастай, виагро ҳастай барои долгоигираши муҳлати ҳамхобагиро зиёд кардан ва инчунин бародарҷоно барои харобшавии чоринтмин, алҳадая, нараку доғои рӯя гум кардан, хада баланд кардан одамои калонсол ва хурдсолода ҳастай, протеин гейнерҳо метавонед ҳамаи товарро аз ширкати мо дастрас кунед. Мана зодаи шаҳри Панҷакенти бостонии деҳаи ғиштдавра ситораи маъруфи тоҷик Абдурозиқ метавонад миллионер шавад. ӯ ягона нафарест ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар яке аз озмунҳои давлати Ҳиндустон Big Boss иштирок дорад. озмуни мазкур санаи 1 октябри соли равон оғоз ёфта, санаи 14 январи соли 2023 ҷамъбаст мешавад. дар озмуни Big Boss ҳамагӣ 20 нафар байни ҳам рақобат доранд ки аз байни онҳо Абдурозиқи Тоҷиктабор дар зинаи аввал қарор дорад. актёри машҳур ситораи Болливуд Салман Хан дар нишасти матбуотии Big Boss 16 эълон кард ки Абдурозиқ ки зодаи шаҳри бостонии Панҷакент мебошад, аввалин иштирокчии мавсими Big Boss 16 аст. ӯро ба расонаҳо муаррифӣ кард ва гуфт нахустин иштирокчии BB 16 ба ҷуз Абдурозиқ касе нест. ёдовар мешавем ки Абдурозиқи 19 сола санаи 23 сентябри соли 2003 дар деҳаи ғиштдавраи ҷамоати деҳоти Шинки шаҳри Панҷакент дар оилаи деҳқон ба дунё омадааст. ӯ дар оила дуюмин фарзанд буда бо маҳорату истеъдоди сарояндагиаш тавонист дар муддати кӯтоҳ аз як навраси оддӣ ба ситораи ҷаҳонӣ табдил ёбад. барои гирифтани маълумоти бештар оид ба озмуни Big Boss шумо метавонед видеоҳоро тариқи шабакаи Instagram панҷара Абдурозиқ панҷара Big Boss 16 панҷара BB 16 конференсияи матбуотӣ тамошо кунед. Я бори дига салом алайкум бародаро. Хеле ки барои граница гузаштан мо акай бахара ба шумо тавсия медодем. бародаро ҳозир ин ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен занг бизанед. ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл айноми канали мо кадоме ки мерава скидка карда мешава. бародари бабовария мошиноша хай дидаги бидем, мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ ду ташаффур дора. ҳар рӯза сафар марҳабат ин ҳамин рақамҳо дора занг бизанед. हम है बिग बॉस की वसी ना चोरी कमी जरा सी चाहे सर्दी हो यो हंसी कायम रखेंगे लेगेसी बिग बॉस महान है हमारे दिल की शान है उस पे हम कुर्बान है बिग बॉस बिग बॉस बिग बॉस बिग बॉस बिग बॉस तेरे घर में पस्त जिसे हम डरे रात और दिन सुबह शाम बिग बॉस करेंगे बिग बॉस महान है हमारे दिल की शान है उस पे हम कुर्बान है बिग बॉस बिग बॉस बिग बॉस बिग बॉस بیا برادر عزیز بیا و محفل را آباد نما. دوستان عزیز انمی بنام خوردی خود نگاه نکرده محبوبیت پیدا کرده است میان مردم تاجیکستان. शब होई गम हो
салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. Дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. Ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. Агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.